Дилшод, уже безор шидам. Аниқш мекунӣ ё не? чира аниқтадан дар курай ҳамун туя гуфтам ку туй мешава Туяй, туй нестай. Ҳозир херафта мефаҳмӣ. Чӣ гапи навза намефаҳмдед? То ба даста наёранда числара аниқ намекунӣ дига. ҳамун числа проблема Ҳо. там барои числа хадима ҷанг кайса яро Биги тез ка аниқ ка. тамомина ассалому алайкум ҳама каса бародарҷоно рӯзи 2 июл соати 22:00 прямой эфир мешава ҳаматона соати 10 шав интизорум ба вақти душанбе шероинад анами тачка ай шумо меша условиё простоя да 99 нафаре ки ма подписаться кардагим трамбадро подписаться ка тамом телефона бародарҷоно кадоме ки ҳамин видеоро мегира дасторисиш мемона ай ҳама комменти бисёр мекуна я айфон падарка кадоме ки ҳамин видеоро мегира лайк мемона да рӯзиёш поделиться мекуна